издиҳоми эътирозгарон рӯзи панҷшанбе дигар бора дар майдони Викторияи Бухарест ҷамъ омаданд. Дар ҳамин рӯз вазири адлияи Руминия Флорин Иордаке ташаббускори қонуне ки ҷазоро барои фасодкорон сабук мекард ба истеъфо рафт. дар пайи талоши ҳукумат барои ворид кардани тағйирот ба қонуни ҷиноӣ садҳо ҳазор сокини норозӣ ба хиёбонҳо рехт. дар натиҷа ҳайати ҳукумат аз тасмимаш гашт ва қонунро бекор кард. вале истеъфои идеологияи ислоҳоти баҳсбарангез эътирозгаронро қонеъ накард. вай аз мақомаш рафт. ин хуб аст, бояд ҳам ҳамин хел мешуд. албатта тасмими дер аз бенатиҷагӣ беҳтар аст, вале моро тарзи ба истеъфо рафтанаш ба ғазаб овард. боз ҳам ӯ гуфт ки ин ислоҳот қонунӣ буда мушкил гӯё дар якдигар нофаҳмист. ҳатто бештар аз ин ба таъкиди ӯ чунин иқдом барои кишвар зарур будааст. эътирозгарон бо шумули президенти Руминия Клаус Йоханнис мегӯянд ки аз вазифа рафтани вазири адлия кофӣ нест. онҳо пофишорӣ доранд ки тамоми мақомоти вазорат ба истеъфо фиристода шавад. рӯзи чоршанбе вакилони мардумӣ пешниҳоди пароканда кардани ҳукуматро дастгирӣ накарданд.